салом подписчикони азиз ва тамошобинони муҳтарам, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. Ҳар он кас ки аввалин бор аст дар ин канал, ба канали мо подписатсия кунед ва ба видеои мо лайк монед. Ин випуски аввали мошинҳои фурӯшии модели Mercedes Benz аст ва мо дар ин видео 12 мошини фурӯширо ба шумо нишон медиҳем. Видеоро то охир тамошо кунед. Мошини якум ин Mercedes Benz C-Class. Соли бароришиш соли 2001. Коробкаш автоматик. Сӯзишворияш бензин. Нархш 57 000 сомон. номерош тибқи ҳамвақта дар описанияи видео таҳти рақами 1. Рақами 2 Mercedes Benz C-Class. Соли барориш соли 2001. Коробкаш механик. Сӯзишворияш бензин. Нархаш 49999 сомон. номерош бошад дар описанияи видео таҳти рақами 2. Рақами 3 Mercedes Benz C-Class. Соли бароришаш соли 2001. Коробкаш механик. Сӯзишворияш бошад бензин. нархаш 40 000 сомон. рақамҳои телефон дар описания таҳти рақами 3. чорум Mercedes Benz C-Class. соли бароришаш 1995. коробкаш механик. сӯзишворияш газ ва бензин. нархаш 34 000 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 4. рақами 5 Mercedes Benz C-Class. соли бароришаш 1994. коробкаш механик. сӯзишворияш газ ва бензин. нархаш 32 000 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 5. рақами 6 Mercedes Benz CLS Class. соли бароришаш 2015. коробкаш автоматик. сӯзишворияш дизел. нархаш 303 000 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 6. рақами 7 Mercedes Benz
E-Class. Соли бароишаш 1991. Коробкааш механик. Сӯзишвориаш бензин ва газ. Нархаш 16 000 сомон. Рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 7. Рақами 8. Mercedes-Benz E-Class. Соли бароишаш 1989. Коробкааш механик. Сӯзишвориаш бензин ва газ. Нархаш 14 000 сомон. Рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 8. Рақами 9. Mercedes-Benz E-Class. Соли бароишаш 1994. Коробкааш автоматик. Сӯзишвориаш бензин ва газ. Нархаш 29 500 сомон. Рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 9. Рақами 10. Mercedes-Benz G-Class. Соли бароишаш 2000. Коробкааш автоматик. Сӯзишвориаш бензин. Нархаш 210 000 сомон. Рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 10. Рақами 11. Mercedes-Benz S-Class. Соли бароишаш 2007. Коробкааш автоматик. Сӯзишвориаш бензин. Нархаш 210 000 сомон. Рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 11. охирон мошин. Mercedes-Benz ML Class. Соли бароишаш 2012. Коробкааш автоматик. Сӯзишвориаш бензин. Нархаш 300 000 сомон. Рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 12. видео маъқул шуда бошад, дар видео лайк монед, видеоро через имо, вайбер, ватсап ба дигар дӯстиётон роӣ кунед. дар канали мо подписатсияро фаромӯш накунед, комментарий нависед ва ҳама вақта видеои моро дастгирӣ кунед. хайр, то видеои дигар.